Агар ман метонистам вақта гардонда ақиб, агар бо даму байн ту намекарди беақлӣ, намешид камбудиҳое, ки ёзи вуҷуд дора, соз мешид ду дарде, ки бо месӯза вуҷуд мона. Не ки бо розием сардати нокас накардам паст, розием, ғурури мардӣ ман надодам шикаст. Номусу нанги мардӣ боло ай ишқе бахшидӣ, майла нобути ман чӣ ба дилат насӯх, бахши дил пофига болои сӯхтаги намакоб. Ман ҷавоб додам, ту озод, дига бона нако нако. Гузаштай мара варақ назад, дар кор неста гап, дар кор нест дан тапуш ба дар тапуш. Ла ман наместам, агар бо қапирам намони рафтан, бидон мерам тоқа дастот қапидай, ман нақапидай ишқ мерам.Дастота сар бите, бубар ишқ надар бите, берӯзи ҷун бирава ишқ қадаму дар бите. Ҳавои сарди карахт, саргардон дар кӯчаҳои пойтахт, сарпаноҳ ай барфу борон зери дарахт, ноумед ай ҳаёт, ки ҷоли бахт. Рӯзе дар кӯча марде дид духтарака, ба меҳрубонӣ файродиш кард ба мошин. Духтарак ҳама гузаштара кад нақл, мард да ёдаш омад давраи ёшиш, гуфт: «Марам чунин рафтор карда будам бо духтар, ки баъди ноақима хирчадор кашид». Вақт ақиб намегардад дареғ, мард нақл мекард, оби дидаш мерех. Кош метонистам медидимаш як бори дигай, сари нав ҳама чизам мекардам дигар. Тира дидам, ӯ да ёд омад, дил шид гарм, метонам ма шумора пеши модарам барам. Илоҷ надошт, духтарак гуфт: «Ақаллан шав ман мекунам рӯз». Мард пеши модараш бурд духтарака, гуфт: «Очаҷон, ман ҳамира медоштам дӯст». Чашмои зебои духтарак яке тар шид, баъде ки модар дод дуои розигиша, дили дарманди сард яке гарм шид. Бача, эй, наколи аскун, чё бе настроение? Соати 10 прямой эфир мекунем дар Ютуб. Ту чё бе настроение? Куб навоз. Ягон бояд бихон. Манамҷа боло кашим, мо як прямой девона прямой эфир мекунем. Бибинед, тамоша кунем, чақчақ мекунем. Бирем, дачка, чақчақ кунем. Бачако, Ютуб давози прямой эфир мекунем, касе желание дора, дура савол ҷавоб кунем. Як ҳафта, 2 ҳафта дар хона гаштам, як бор дар хона надидам. Кани айпади ман, планшетам, кани ноутбук? Дар дасти иш, дар дасти уш. 1 миллион рубли барои бои ману ҳазбик нашидан дар дасти якай барон, 100% ман гарантӣ метам, дасти якай барон гирифт. Кани он пуло? 100 000 дигар. Охирон бор Москва рафтем, 120 000 сомонӣ, ба тоҷикӣ 120 000 сомония дар картаи акаи Шӯҳрат гурзонданд. Кани он пул? Кани дига дига пуло? Ҳамаш дар дасти шумо. Аллоҳи меҳрабон медонад, кия бузанад, кия вай кунад. Ман ҳамин қасол ҳеҷ чӣ нагуфтам, ман ягон бадӣ накардам.